ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 26 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 156 сомонӣ ва $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанамормон 14 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Квартира, ҳавлӣ ва замин. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафте. ду замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар Уртабус. Сари роҳ да мебошад рӯ ба рӯи кирпичзавод. 6 сотихӣ мебошанд. Обши 12 сотих заминай. Нархошон 50,000, яъне обши 100,000 сомон мешавад ва бо арзонам мешавад ва ба хона дар шаҳри Душанбе алиш мешавад. Болоиш сум метан соҳибои ҳамин замин. Рақамҳои соҳибошон дар рӯи экранай WhatsApp доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 4 дар хона, 2 подвал дорад, об, свет доимӣ, 6 сотих замин, документош 100%, ҳоҷатхона, баня дар дарунаш, оби гарм, хунук дорад. Суроға шаҳри Ҳисор, деҳаи хушманзар, поёни қончи Заревосток. роҳаш асфалт кардагиай, хонаҳош ремонт дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Имо WhatsApp доранд. агар барои WhatsApp навистан форатон, ҳамо 8+7 кунед, WhatsAppшон мебуроянд. хонаи фурӯшӣ дар Гипразем. хоҳиш кардан марҳамат. Яххонаga квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. хона бе ремонтай, коробкаи ва айни ҳол сохтмони бино рафтестай. нархаш бошад 188,000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад ва қарор аст дар пеши деҳқонбозор, ҳамо Гипраземда, ва рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, ин рақамҳои ҳамин ширкати сохтмонӣ мебошад. боз як чандтаи дига вариант ҳам дорад. арзонтар, қиматтар, марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Яххонаga квартира бо масоҳати 27 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. қарор аст дар кӯчаи Сулаймонӣ, доми 8, квартираи 34. нархаш 145,000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад дар шаҳри Хуҷанд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аз панҷшанбе хоҳиш кардан марҳамат. яххонаga квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар 2-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. ремонт дорад. дар маркази шаҳри Хуҷанд. қарор аст назди факултети таърих дар баҳор панҷшанбе. нархаш 175,000 сомонӣ. шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. яххонаga квартира бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. ремонти нав дорад. доми открытый лестница мебошад дар 33-ум микрорайон. нархаш 205,000 сомонӣ бо савдаам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. духонаga квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат аст. хона бе ремонтай, коробка ва қарор аст назди мактаби 12, коллеҷи тиббӣ, боғи Ҷалолиддини Румӣ.
беҳтарин ҷой барои истиқоматӣ хуб мебошад маркази шаҳрдай. Нархаш бошад 220 000 сомонӣ. айни ҳол сохтмони бино рафтестай дар шаҳри Бухтар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар духонага дар дуюм ошёнаи бинои советӣ, мутаассифона масоҳаташ маълум нестай. Қарор аст дар райони Кривой, кӯчаи Кайхонабардон, доми 78, квартираи 78, шаҳри Бухтар. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, дорои кондитсионер ва термекс мебошад. дар наздикии мактаб, махоза ва садик ҳаст. нархаш 220 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. духонага бо евроремонт аз дустӣ то 300 000 сомона хоҳиш карданд. марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. қарор аст дар дустӣ тарафи кори GTB. нархаш бошад 290 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва кадоме надонад дустӣ дар куҷояй, ҳамин баъди 46 микрорайон тарафи политехникум рафтанда дустиву мардон мешавад. ва дар ҷода калсивои мардонай, агар тарафи чап равем тарафи гипрозем мешавад, тарафи рост равем тарафи якум советский мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, духонаги квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, ҳама шароитҳорам дорад, бо мебелош фурӯхта мешавад. қарор аст дар кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, Лисной, доми 144/27. нархаш 145 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, бывши Ленский район, калхози Роҳатӣ, участкаи Моинкач. 3 дар хона дорад ва калидор, ҳамааш 6.5 метр дарозиш ва 3.5 метр паҳноиш, яъне ширинаш мебошад ва 2 подвал, 1 таш кухни, 1 таш подвал мебошад. баня ҳоҷатхона дорад, замин 6.5 сотих мебошад. ҳуҷҷатош 100%. хона дар деҳаи Моинкач, пеши масҷиди ҷумъахонӣ. қарор аст нархаш $50,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. бо агар харидори конкретни боша, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 19-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 21 ошёна иборат аст. хонара ойнаҳош тарафи роҳи калона нигоҳ мекунад. дом лифт дорад, сета лифт, айни ҳол ночаспондае, ба наздикӣ мечаспонанд, ҷош тайёрай. об свет ҳастай, отопление мегузаронанд. баражда площадкаи кӯдакона ҷойгир аст. 2 мактаби русӣ, 3 беморхона, мағозаҳо ҳамаш дар наздикишанд. дом сохтмонаш айни ҳол рафтестай, бояд то охири сола ҳатман супоранд ва ин дома ҳатман месупоранд. барои чӣ? барои он ки ин дом сари роҳай ва ҷошам хубай. нархаш 157 000 сомонӣ мебошад. ҷои ширчай дига арзон намешавад. оформича худум мекунам, мега соҳибаш. марҳамат. рақамошон дар рӯи экранай, WhatsApp, имо доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотих замин. қарор аст дар деҳаи Холмуроди шаҳри Ваҳдат, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ. боз савдоам дорад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 3.5 сотих замин, битонош рехтагия, чиста барои хидмон кардагием.
мегасӯйбаш обсвет мактаб ҳамаи чӣ ҳастай нархаш 95 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. Агар ягон савол бошад ҳатман дар комментария нависед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ба дӯстонатон равон кунед навори моя. То боздид барори кор шумода.